ба гуфтаи ин мушкилот дар убури хориҷиён аз марзи Русия чихеле ки медонен вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон низ студентский билет тайёр мекунад, яъне қонунӣ тайёр мекунад. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, аз ҷониби вазорати корҳои хориҷии Федератсияи Русия оиди мушкилоти муҳоҷирон дар марзҳо информатсияи навай ба маълумоти шумо мерасонем. Ҳатман лайк монед. Аввалан дар ҳамин ҷа як нафара барои шумо тавсия метиҳам. Агар нафарҳое ки ягон саволҳо дошта бошен оид ба муҳоҷират ё ягон саволҳои ҳуқуқӣ дошта бошен, шумо метавонед ки дар рақамҳои рӯи экран дар ватсапаш бинависонед. Онлайн консултатсияи хуб барои шумо пешкаш мекунад. Хоб, мавзӯи асосии имрӯза: вазорати умурии хориҷии Русия мушкилоти убури марз дар дидбонгоҳҳоро шарҳ дод. Намояндаи расмии вазорати хориҷии Русия тавзеҳ дод ки мушкилот ҳангоми убури хориҷиён аз марзи Русия муваққатӣ аст, яъне ки хитон медонед айни ҳол дар марзи Қазоқистон барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ мушкилиҳо пешбинӣ шидааст, гузашта натонистаи бисёри нафарҳо ва дар ин бора намояндаи вазорати корҳои хориҷии Русия суханронӣ кард, гуфт ки ин муваққатӣ мебошад, яъне ки времениян гуфт ин чизо. Ва гуфта мешавад ки дар ин бора намояндаи расмии вазорати корҳои хориҷии Русия Мария хабар додааст. Дар ин робита дар гузаргоҳҳои сарҳадии давлатӣ аз ҷумла дар як қатор фурудгоҳҳо дар ҷараёни санҷиши шиноснома мушкилот ба назар мерасанд ки ҷониби Русия барои ҳар чиз зудтар ҳал кардани вазъ чораҳои ҳамаҷониба меандешанд, шарҳ доданд. Гуфта мешавад ки ғайри граница боз дар фурудгоҳҳорам ин мушкилотҳо ба назар мерасад ва аз ҷониби намояндаи вазорати корҳои хориҷии Русия гуфта шуд ки дар роҳи ҳалли ин корҳо мебошанд то ҳар чиз зудтар ин мушкилиҳо аз байн бурда шаванд. Яъне ки ин ахборот имрӯз буромад барои ҳал намудани ҳамин мушкилиҳое ки дар марз ва дар фурудгоҳҳо ба назар мерасад аз ҷониби Россия гуфта шуд ки аз пайи ҳалли ин мушкилиҳо мебошад. чихеле ки медонед вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз шаҳрвандони кишвар хоҳиш карда буд ки бидуни зарурат аз сафар ба Федератсияи Русия бо ҳама намуди нақлиётҳо айни ҳол худдорӣ кунанд. Хоб, мо хостем ки ин информатсияи наве ки аз ҷониби Россия имрӯз боз пешкаши шаҳрвандои Осиёи марказӣ шуд ба маълумоти шумо бирасонем. Акнун саволҳое ки дар комментария нависондагием мехонем ва ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. Дар ҳамин ҷа як нафари дигара барои шумо тавсия метиҳам. Агар нафарҳое ки тӯли чандин вақтҳо беҳуҷҷат дар Россия гаштаистед ва бихоҳед ки шуморо депортатсия накунанд, ман барои шумо як каса тавсия метиҳам. рақамош дар рӯи экран мебирояд. студентский билет тайёр мекунад, қонунӣ тайёр мекунад ки шумо ба ӯ студентский билет метавонед озодона бигардед бе ягон мушкилӣ. ҳатман дар ватсапаш бинависонед, бо қати худаш ҳамсӯҳбат бишен, кӯмактон мекунад. Як кас нависондаи юрист TJ: чӣ ба саволҳои бемаъние ки ҳамон медонад, ҳамура мехонӣ, ҷавоб метиҳу саволҳои ба маънера не. ҳамин саволи мара ҷавоб теҳ. Агар аъзои як хонавода як нафараш хизматда бошад, дуюмашро ҳам метавонанд ба хизмат баранд. саволи ҳар каса бемаъне мегӣ ва худат саволеро пешниҳод мекунӣ ки ман ҳар рӯз қариб дар видеоҳо дар ин бора гап мезанам. аз сабабе ки бисёри шумо шу тамошо намекунед, гӯш намекунед, то охирша намебинед, баъд саволҳоро пафтор на ҳар рӯз нависондан мегиред. дар ҳолате ки дар оила зиёда аз 2 писар бошад, бале дар якҷоягӣ метавонанд ки даъват кунанд ба хизмат. Як кас нависондаи Сорбон Ҳазор Раҳмати Калон ба хабарҳое ки сари вақт ба мо мерасонед. мо кӯшиш мекунем ки ҳамарӯза хабарҳоро сари вақт ба маълумоти шумо бирасонем. Як кас нависондаи Салом: ман таваллудум 97, 4 январи ҳамин сол мебаранд ё ки тамом. 4 январ агар 27 сола шида бошӣ, аз даъват ба хизмат озод ҳастӣ. Як каси дигар нависондаи Салом Мака: ман 9 моҳ дар Россия регистратсия патент надоштам. Агар идоф Россия бирам, мушкилӣ мешавад. дар ҳолате ки вақте ки шумо аз Россия биромадед, ҳамун 9 моҳе ки будӣ ва дар айни гузаштан мисол аз ту ҳуҷҷатҳои патент регистратсия пурсидагӣ набошанд, просто дар паспорт печат зада бошанд, ту биромада бошӣ, бале метавонӣ ки бо обратно бирай. Як кас нависондаи ин рост мебошад: патенти ман Московский област. Ман метавонам дар шаҳри Нижний Новгород кор кунам.
ҳозирашда пешниҳод кардагӣ ҳастанд ки муҳоҷирон аз инҷа пас бо як патент дар тамоми шаҳрҳои Русия кор кунанд, вале ин пешниҳод оли бояд қабул шавад ва қонун тағйирот кишид баъд мешавад. Як каси дигар нависондаи брат Англия бевиза шудаи. Ростая мегӯям. дар ҳамин бора бисёр савол пешниҳод кардагӣ ҳастанд ва мо як бор видео карда будем, ягон ҳафта пеш гуфта будем. Баъди ягон ҳафтае ки мо видео кардем, оли ягон информатсияи аниқ набиромадаи дар ин мавзӯъ. Агар ки ягон ахбороти пурраки биромад, мо ҳатман видео мекунем, мефаҳмонем ба шумо. Як каси дигар нависондаи Акаи Сорбон. Хизмати пулакӣ чанд пулай? Мехоҳем бифаҳмем. Нафарҳое ки мехоҳанд хизмати алтернативӣ анҷом диҳед, бо пардохт кардани 54 000 сомон шумо мақсад дар муддати як моҳи дарсҳои ҳарбӣ хондан ва яъни билет мегиред. ҳозир хизмати пулакӣ 54 000 сомон мебошад. хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.